Салом алейк ака. Ва алейкум салом. Бахшиш ака чӣ пирсам айрат гардондум? Пирс додар, чӣ хизмат буд? Конят чӣ боча мара ягон суме додӣ, сумом агун кадам? Ҷон доштай, ина бародар се сомон дорам? Чӣ хеле ки меган, муъмин бародари муъминай. Худо ай зиёд кунад. Азор омад, гап нест. Алло, о та. Миги ба хонара дитанон биёр ки меҳмон омадато. Гап нест, ду дона? Майли. Ман ба падарам ваъда додам ки бояд хона дитанон барам. Не ки дар ҷебам ягон сум нест. Се сомонам буд даво бародар додем. Намедонам чӣ кор кунам. Братишка, иҷа биё. О лабак, братҷон да тавсерем ки ҳамин ёзи ай ташкилӣ омадагием. Карочи ёзи ма як ҷо бирам. Метавонӣ ҳамин нонҳоро бо худ бигирӣ, исроф нашаванд, чӣ хеле ки меган. Майли акаҷон, гап нест. Азор омад ака, зинда бош.